салому алайкум ба аҳли Европа, салому алайкум ба бобои Искандар. Бо ина деҳқонӣ бо кишту кори картишка сар шуда бо биёгунфемо арӯсига камакак борон зайга шамол хати уфтед накардем аз рӯза борон буд 2.5 сомона килош 41 кило мебурака 100 сомон қопчааш да видео кардем нархи бисёриҳо гуфтан агуфта нака баъзеҳо да меан қимата ҳисоб доста нака наберем пеши Кермако Калифорни. ина Кермако Калифорни касе ки мега биёгум қимата ҳама хуб Кермака ина тегапо Кермак тавсия метим бародарода ростгави хурдагишан камуш мондагия чиш бояд поруш бирезем нигоҳаш дорем ки ина Кермако Калифорни бародар медоад ки Кермак дар кора хубтару беҳтар Кермака. агар гов дошта бошӣ мол дошта бошӣ Кермак бигир арзонтарат мехалта биёгунс деҳқонӣ мезаниш ина чанд квадрате ки дар кор бошастем ина мега ки қиматаест вақте деҳқонӣ бошем хеле мерезиш марубара дидӣ пар мениё мерезиш деҳқонӣ баъзеҳо мегӯянд ки Кермак дора картишка ягон реша ягон чиз мехӯра намехӯра чӣ гапа мо ина худмон ина мереземаш вақте ки деҳқонӣ ай мереземаш мерава намегем ки нархаш чанд қайда бародаро ин нобехта ин ягон каҳак алаф палаф мебинӣ ин нобехта мегириш мереземаш мерава балабудка ина Кермак дора сол 2.5 сомон килоша намехарем деҳқонӣ як говак дорем ҳисоб ахлотуша шапидан мегирем накада не тракторчаи содаги маънимо ки биёд тахтаи анорода олу ини бодомака чистаи боғаки чия чунун дора асаб ором кунакаи барои фурӯш неста пеши хона ҳавлӣ марҳамат кунед кадмеда биёгумс дар кора Кермаки Калифорни дар кора мо дар хизмати шумо худо нигаҳбонатон бошад.